Як фақире назди як фурӯшандае мебиёду мегӯяд, ки ба хотири Аллоҳ барои ма як чизак бите. Ин фурӯшандарам аз мобайни ҳамун меваҳош як меваи пӯсидагиро мегираву дар ин метия. Ин ҷавон вақти меваи пӯсидагиро мебина, ин фақир аз кисаакш мебарораву чанд тангаҳакш мета, мега дарё, мега мада мева бите, дар ивази и барои ман мева бите. Меваҳои беҳтарина ҷудо мекунаву дар тарозу чениш мекунаву мегира, метияша. И фақир даст боло мекунаву мега: «Илоҳӣ, буби ки и банда барои ту чӣ доду, барои и пайса чӣ дод?» Ҳолата буд, кора буд, ба хотири Худо як меваи пӯсидагиро гирифт дод, як мевае ки пуч шуда буд гирифт дод. Вақте ки пайсара гирифт, беҳтарин меваҳоро ҷудо карду дод. Оё Худо вақте ки дар ту чашм дод, аз ту ягон маблағ гирифт? Худо ба ту забони гӯё дод, оё аз ту ягон маблағ гирифт? Аз ту ягон чиз ситонид, ки ту барои Худо як меваи пӯсида намедиҳӣ? Вақте ки назди ҳазрати Умар радиаллоҳ фақире омада гуфт: «Эй Умар, ба хотири Худо барои ман як хурмо бидӣ», Умар радиаллоҳ гиря кард, гуфт: «Ба хотири Худо хурмо намедиҳу?» Ин фақире гуфт: «Ту ба хотири Худо хурмо намедиҳӣ?» Гуфт: «Не, намедиҳам. Ман ба хотири Худо ҷонамро медиҳам, хурмо чӣ дорад?» Куҷо шуд ҳурмати ин ҳама илму ин ҳама иззати ислом? Куҷо шуд? Мо нахоҳ ба хотири Худо вақте як фақир дари хонаи мо мебиёду дари моро мекӯбад, як ҷуги бачаҳак, ё дари ошхонаи мо мебиёд, дари як ресторани мо мебиёд, мо раиси он ресторан ҳастем, дари моро мекӯбад ё аз оина назар мекунад, мо нахоҳ ӯро нагирем, дар оғӯш нагирем, нахоҳ мо ба хотири Аллоҳ дар ӯ як ғизо надиҳем, барои ӯ як либосе нахарем. Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фақир буданд. Абубакр Сиддиқ радиаллоҳу анҳу вақте ки мегуфтанд: «Эй Абубакр, ба хотири Худо барои мо як чиз бидӣ», кош мегуфт Абубакр моли фаровоне аз инам дошт, ки ба хотир Аллоҳ ҳамашро медод. Вале бубинед, ки имрӯз агар ба мағозаи мо як нафар биёяду бугӯяд: «Ба хотири Аллоҳ як дирҳамак барои мо бидеҳ», ҷони мо мебирояд. Мо як бор андеша бикунем, ки Худо ба мо чашм дод, нагуфт, ки банда, ман дар ту чашм додам, ба ман ин қадар маблағ бидеҳ. Вале мо чаро барои Худо намедиҳем? Ҳозир агар ку як духтар биёяд, як мошини фасон дорад, як ҷавон мошини фасон дорад, мошини пеши пеши бозора дорад, агар дара як тифла кабина ё як мусафеда кабина, мошинша ман кина наместа. Худои накарда як духтари урёна бубина, мошинша ман мекуна ва ҳама духтара мешинона, ва агар духтар маблағаш бития, маблағи ӯро намегира. Чаро Умар радиаллоҳ ин гуна набуданд? Чаро Абубакр ин гуна набуданд? Ту уммати чӣ касе ҳастӣ, медонӣ? Уммати ҳамон шахсияте, ки рӯзи Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар дасти муборак хурмое доштанд, хурмое дар дасти муборак доштанд, гурусна буданд. Чанд нафаре омаданд аз саҳобагон, ки мо гурусна ҳастем. Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамун як хурмоака гирифт, дар ӯ дод, гуфт: «Шумо бихӯред». Куҷо шуд ҳурмати ин ҳама азобу мушаққат, ки имрӯз ма ту ба хотири Худо намекунӣ? چرا به خاطر خدا یک کاری نمی کنیم که ما خدا را از خود راضی بکنیم؟ امروز همه به موسیقی رو آورد، امروز همه به ریپ، به قور و بلا رو آورد، امروز همه دوستدار فیلم های ترکی شد، امروز همه دوستدار نفس و هوای خویش شد. همین است مسلمانی ما، همین است عبد بندگی ما. وقتی که عبد خدا شدی، وقتی که بنده خدا شدی، بنده حقیقی بشه، بنده حقیقی بشه.